ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. шукронаи аллоҳ ки мо ҳам хуб ҳастем, фарзандои ман ҳам хубай. бисёр мепурсед шумо дар комментарияҳо. раҳмат. ҳозир видеое ки манзури шумо мегарда аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор ҳафтум дарвоза, пешина ҷои ҳафтум дарвоза зданиёи наве ки ҳаст, бозори нав ҳамуҷа. сеюм риат ҳамхе туника ва куртаҳои дарози чӣ гӯем зимистона беҳад хушрӯ турецкӣ. нархҳои ино аз 150 сомон то 200 сомон. ай ҳама қиматаш 200 сомон. амҷа чизе ки мебинед аз 150 то 200 сомон. бисёраш ҳами 150 сомон калтаян. айне ки мисол дарозтарай ҳамонош қиматтаракай 200 сомон қиматаш. бисёр ай иҷада туника ҳар намуд ваян бад балшмеркаян бисёраш стандартан размерашону мешава. анаи қисми боло да бинед ино ранги платюшкаян примой ҳамаш пешошам ха нигина дора. аз зону камакак поён меиста без размерни то размери 50 меиста мешава. анаму чомнасинё ва ё нархошон 150 нархи донаш. агар дар кор бошад нависед, албатта ки мо доставка дорем. анаминаш дидед сафед ва двойка аминай қиматаш чӣ хеле гуфтам 200 дига тамом, дигарош арзонан. анаи двойка ва ҳамроҳи рименчай бо ҳамхе киртай дарози остин калта дора. аз болош бошад ҳамхе жимпирча чӣ хеле гуфтам бори туркиян. метавонед дархост кунед, мо ба шумо равон мекунем. инаҷада бо ҳаст дигар намуд тунико ҳар хела рангошон бисёр барои аз таги куртка пӯшидан духтаракон менависанд ки ҳам хали чизора нишон тиед. барои ҳавай ҳам анами ма тасмим гирифтам ки ҳамин видеоро пешниҳоди шумо гардонам. боқӣ саломат бошед дӯстони азиз.